Бузургтарин ривояте ки вобаста ба ватандӯстдориву ватанхоҳӣ, ватанпарварию иффату иззату ғайрату ҷуръат модар бароям нақл мекард, ин ривояти 40 духтарон буд. Салом, бинандагони азиз! Барномаи навбатии «Ривоят ё ҳақиқат» аст, пешниҳоди шумо аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Пайи асрори ҳақиқати ривоятҳои 40 духтарон мо омадем ба мавзеи таърихӣ бостонии 40 духтарон ва биёед, якҷоя мебинем, ки аз ривоятҳои шунида то ҳақиқати ҳол чӣ тафовутҳост. Бо мо бошед. Рафтем. Кӯҳи Чилдухтарон мавзеи табиӣ бостонӣ дар қисмати шимолии ноҳияи Муъминободи вилояти Хатлон ҷойгир аст. Иқлими мусоид, табиати нотакрор, кӯҳҳои сарбафалаккашидаи муҷассамамонанд, дарраҳои ҳамеша сабзу манзараҳои нотакрори ин диёр ҳазорсолаҳо боз таваҷҷӯҳи мардумро ба худ ҷалб намуда, пайи таърихи пайдоиши он даҳҳо қиссаву ривоятҳоро ба вуҷуд овардааст. Даҳан ай даҳан мешунавам. Ёда бо як одамои бо калонтар, солҳои пештар вомугдам рафта. Шунавидагием, ки дар ҳамаи замони пештар 40 духтар дар ҳама ҷо омадан ҷо гирифтанд. Мақсад гуфтанд, ки мақсад ки дар вақти замонаш муъмину мусалмону бандаи худо будастанд, дуҳову такбир кардан, дар Парвардигор муноҷот кардан, ки Худоё, Худовандон, рӯҳи моро ба рӯи номаҳрум нарасон. Ана муъмино бо гулак дошта будастанд, вале дар ҳамаи кӯҳ дар куҷо ҷое ки айму ҷош ов мечика. Ана одамои медонистагӣ мераванд, мумиёи сафед мекованд, меоранд, мечиканд, мехӯранд. Ана дар вақти замоне ки ана мақсад рӯ бо номаҳрум нараса, Парвардигор дар муноҷот карданд, ки Худоё, Худовандо, рӯи мо номаҳрум набинад. Бечоро дар вақташ чӣ бигем, бигем, ки ҳамаи одамое ки душман гуфта будам, дар ҳамё мақсад дидори мо ба ҳамё нарасад. Ривоятҳо мо ай падару бобу ай авлоду аҷдодомон шунавидагием, ки гӯё ҳамин кӯҳҳо духтар будастанд. Хайнам давра яке, мисол, ҷанг қатъи муғулло будастанд ё кадом гурӯҳҳое будастанд, ки муқобил будастанд. Хайр, бигем, ки пешгирез мегӯянд. Пешгирезш ҳаме ки хайр меян ҳамиҷа, хайр ба дарбори Худованди таоло муноҷот мекунанд, ки Худоё, моро акам хайҷа кӯҳ як тефш задагӣ бурдагӣ, як иҷа ҷанги ганда мешава, муборизаҳои вазнин мешава. Хайр, дуо мекунанд, ки моро Худои таоло ака моро ирани мо ай падарои мо бо ай падарош шунавидагиам. Мисол, ира ягон, мисол, падари мо намега, ки ӯнам хеле буд. Падари мо ай падараш, бо падари ӯ ай падараш, ҳам хеле мумкин асрҳо, чандин асрҳо гузаштагӣ бошад. Хайр, бо муруриш хайр Худои таоло қабул мекунад, чуна мекунад шукӯ. Хеле ҳозир ҳама медонад, ки 40 духтар дар ҳамин қишлоқи мо ай. Агар мо ба дунёи кӯҳан назар афканем, ҳар як ё ривоятҳояш, ки мисол фалон мавзеъ ин хел, фалон мавзеъ дигар хел, ҳар як ривоят хоҳ хатӣ бошад ё даҳонӣ ва як ҳақиқати худро дорост. Чӣ хеле ки гузаштагони мо гуфтанд, хоб ба ривояте ки оиди чилдухтарон мебошад, хоб як қабилаи форсу тоҷик ҳазорсолаҳо пеш ба ҳамин мавзее ки мо ҳузур дорем ба ҳамин ҷа омаданд ва дар ҳамин мавзеъ камин гирифта ба муқобили душман истодагарӣ карданд, ки дар байни ин қабилаи ба муқобили душман мубориза мебурдагӣ 40 духтари хоб нотарс, далер, ки дар байни ҳамун мардҳои ҷанговарам истода худро муҳофизат мекарданд, гурӯҳи худро муҳофизат мекарданд, миллати худро муҳофизат мекарданд. Вақте ки ба ҳамин мавзеъ расиданд, дар ҳамин мавзеъ ҳозир мо ба кӯҳ агар назар афканем, кӯҳе дар байн истодааст, ки аз ҳама ҳамин кӯҳҳои мо ба чашм дида истодаем баланд аст ва агар ба тарафи рости ҳамин кӯҳ назар афканем, ҳамин китфи тарафи росташ ба монанди оне аст, ки корд қатӣ мезананд, китф меафтад, ба ҳамин монандӣ медиҳад. Ва дар ривоятҳо гуфта шудааст, ки ҳамин марди ҳамин кӯе ки аз ҳама баланд аст, роҳбари ҳамин қабилае ки худмуҳофизат буданд, роҳбари ҳамин будааст ва бо душман якка ба якка баромада ё ҳамсӯҳбат мешид, сулҳ мебаст, ё мушзанӣ мекарданд, ё найзазанӣ мекарданд, ё гурзанӣ мекарданд, ё камин гирифта якдигарро меҷунбонданд, ки қувваозмоӣ карда якдигарро мағлуб мекарданд. Вақте ки ба пеш мебарояд, аз тарафи душман хоб бо корд яки якбора ҳуҷум карда ба китфи ин шахс мезананд ва роҳбари ҳамин гурӯҳ аллакай маҷрӯҳ мешавад. Вақте ки маҷрӯҳ мешавад, роҳбар маҷрӯҳ шид, аз дасти хоб одамони атрофаш коре намеояд ва онҳо дарҳол ба Аллоҳ даст боло карда талаб мекунанд, ки аз оне ки мо ба хоб дасти душман афтида бо корҳои ношиста сазовор мешавем, моро дар кадом ҳолат ки ҳастем муҷассамаи сангин бигардон. Дар зери қадами мо чашмаҳое пайдо кун, ки он шахсоне ки ба зиёрати мо меоянд аз ин чашмаҳо нӯш кунанд, нӯши кардаи онҳо ба ҳамаи дарди бадани онҳо дармон бахшад. Онҳо чандин ҳазор сол пеш то имрӯз муҷассамаи сангин гаштаанд ва ин чашмаҳои мо номгиркардагӣ аллакай дар наздикӣ ҳастанд ва ба ҳамаи дард дармон мебахшанд. Зебогию сифати бузургии чилдухтаронро ҳар нафар ба тарзи худ ситоиш менамояд. Аммо маҳбубтарин ривоят, ки хурду калони деҳаи Паҳндара нақл мекунанд, чунин аст, ки дар замонҳои хело қадим тӯдаи аҷнабиёни ғоратгар бо мақсади ғасби сарзамини тоҷикон ҳуҷум мекунаду то ба деҳаи Паҳндараи ноҳияи Муъминобод мерасад. Мардони бонангу номуси ин диёр ба қимати ҷон ба муҳофизати хурду калони деҳа бархоста ба муқобили душманони ғоратгар диловарона меҷанганд. Бо корнамоиву ҷонисориҳояшон чандин маротиба лашкари душманро пароканда менамоянд. Аммо дар охир аҷнабиҳои хунхор тамоми қувваҳои худро аз минтақаҳои дуру наздик даъват намуда ба якборагӣ ба ин диёр ҳуҷум менамоянд. Ин дафъа барои ҳимояи марзу буми хеш тамоми пиру барно бархостанд. Аз ҷумла 40 духтари паричеҳраву нозанин либоси мардона ба бар намуда дар баробари душман истодагарӣ намуданд. Баъд аз 7 шабонарӯз душман огаҳӣ меёбад, ки дар муқобилашон 40 духтари хушлиқо меҷангад. Амр мешавад мардҳо сар бурида шаванду духтарон зинда ба асирӣ гирифта шаванд. Пас аз задухӯрдҳои сахту сангин душман бо қувваи калони худ бартарӣ нишон дода деҳаи Паҳндараро ба коми оташ мекашад. 40 духтар зинда ба дасти душман меафтанд. Аммо иродаи мустаҳками онҳо, ки шикастнопазир буд, дуои самимонаи онҳо баҳри ҳифзи шарафу нангу номус то арши барин мерасад ва ҳар кадомашон ба кӯҳи азиме табдил меёбад. Ин чашма чашмаи ашки чашми 40 духтар ном дорад. Бинобар ривоятҳои шунида, замоне ки 40 духтар дар муҳорибаи сахту сангин бо душман дар рақобат мешаванд ва пас аз оне ки нерӯи душман ғалаба мекунад, замоне ки амр мешавад ки 40 духтар дастгир шуда ба назди душман бурда шаванд, онҳо даст ба дарбори Худованд мекунанду талаб менамоянд: Худоё, санги ватан гардему, банди душман на. Дар ҳамон замон Худованд дуои онҳоро мешунавад ва 40 духтар ба санг табдил меёбанд ва аз пайи қадами онҳо оби анамин чашма ҷорӣ мегардад. Имрӯз ин чашма дар байни сокинони маҳаллӣ хело маъруфу машҳур аст бо хусусияти шифобахш доштанаш. Даҳҳо сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ бо ихлоси баланд ба ин мавзеи муқаддас омада об менӯшанд. Ба гуфти сокинони маҳаллӣ, яке аз далелҳое ки ба воқеият доштани ривоятҳои 40 духтарон далолат медиҳад, он аст ки дар атрофи кӯҳи 40 духтарон 40 чашмае ки аз ашки чашми 40 духтар пайдо шудаанд мебошад. Дар мавзеи 40 духтарон кӯҳҳои одамшакли осмонбӯс буданд. Дар инҷа хоб ҳайвонотҳои ваҳшӣ, хай ҳайвонотҳои ваҳшӣ номгир кардан бисёр аст. Гург, хурс, дигар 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 чизҳо дидан мумкин аст. Дар баробари ҳайвонот вуҷуд доштанд, дар мавзеи 40 духтарон гиёҳҳои шифобахшам бисёр аст, ки номгир кардан аз 100-200 ҳам бешумор дидан мумкин аст, ки ҳамаи онҳо барои дарди бадани одамӣ, яъне шифои гуногун мебахшанд. Ира боварам кардан дар кор аст, ки мавзее ки ҳамин хел ривояте ки мо аллакай гуфтем, ки чашмаҳоеро номгир кардем, ки онҳо хоҳ нохоҳ онҳо шифо бахшанд, хоҳ нохоҳ шифо бахшанд, ва гуфтем ки онҳо дуо карданд, ки дар зери қадами мо чашмаҳо пайдо кун. Аз он ҷумла чӣ хеле ки ҳаст гиёҳҳои шифобахшам аз чи бузургии анами шахсое ки дар ҳаминҷа мубориза бурданд ба ин ҳолат гирифтор шуданд, аллакай ира гуфтан ва бовар карданам мумкин аст. Тибқи иттилои ба даст омада, дар мавзеи 40 духтарон 40 чашмае ҷой гирифтааст, ки ҳар як чашма хусусияти хоси табобатии худро дорад. Ин чашмае ки дар ин ҷо мо мебинем, чашмаи дарраи Мазор ном дорад, ки бо хусусияти шифобахшӣ вобаста ба бемориҳои меъда хело машҳур аст. Даҳҳо сайёҳони дохилию хориҷӣ бо нияти нек ба ин ҷо меоянд, об менӯшанд, бо худ мебаранд ва дар ҳақиқат табиати ин мавзеъ диданӣ, ҷолиб ва зебое аст, ки диққати ҳар нафарро ба худ ҷалб менамояд. Кӯҳҳои сарбафалак кашидаи 40 духтарон барои сокинони ин минтақа кӯҳи оддӣ нестанд, балки муҷассамае ҳастанд нишона аз покӣ, ҳуввият, иффат, покдоманӣ ва ватандӯстдории бонувони тоҷик. Аммо дар ҳама ҷо ҳақиқат болотар аст. Биёед якҷо мебинем, ки аҳли илм бар ривоятҳои вобаста ба 40 духтарон чӣ нуқтаи назар доранд. Ривоятҳо дар таърихи инсон як мақоми хоси худро доранд ва ривоятҳо вобаста ба ҳодисаҳои таърихӣ, вобаста ба шахсиятҳои таърихӣ, вобаста ба мавзеъҳои табиӣ ва ҳатто ҳодисаҳои табиӣ дар шаклҳои гуногун дар байни мардуми дунё шакл гирифтаанд. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ёдгориҳое ҳастанд ва ҳамчунин мавзеъҳои табиии ҷолиб ва ҷаззобе ҳастанд, ки дар байни мардум нисбати ин мавзеъҳои табиӣ ва ёдгориҳои таърихӣ нақлу ривоятҳои гуногун мавҷуд аст. Баъзе ривоятҳо асосҳои таърихӣ доранд, баъзе ривоятҳо сарчашмаи пайдоиши онҳо дар сарчашмаҳои илмӣ зикр наёфтааст. Яке аз мавзеъҳои хеле хушманзараи Ҷумҳурии Тоҷикистон ин мавзеи Чилдухтарон дар ноҳияи Муъминобод мебошад. Вобаста ба ин мавзеи хушманзараи Чилдухтарон ривоятҳои хеле гуногун мавҷуд аст ва бояд ёдовар шавам, ки Чилдухтарон ё мавзеи Чилдухтарон танҳо дар ноҳияи Муъминобод вуҷуд надорад. Дар вилояти Суғд ҳам як мавзеи табиӣ аст, ки бо ин Чилдухтарони ноҳияи Муъминобод монандӣ дорад ва он ҳам Чилдухтарон номида мешавад. Тоҷикистон дар минтақае ҷойгир аст, ки 93 фисади онро ба пуррагӣ кӯҳҳо ташкил медиҳанд. Аз ин зебогии кӯҳҳо, аз тарзи ҷойгиршавии худи географиям геологӣ бисёр як манзараҳои зеборо офаридааст, ки аз қадимулайём таваҷҷӯҳи олимон, сайёҳонро ба худ ҷалб намудааст. Худи ҳамин зебогӣ аст, ки мардум шефта мешаванд ва вобаста ба ҳамин ҳар гуна ривоятҳоам месозанд. Як мисоли оддӣ, соле ки бар соли 2006 буд ба фикрам, ба шоҳроҳи Душанбе Хоруғ, ки миёни ноҳияҳои Файзободу Оби Гарм, Камсонобод, Тавилдара мерафтем, аз кӯпруки Хингоб гузаштан дашти шер мегӯянд, ҳамон дашти шер шуна аз баландӣ нигоҳ кардем, дар ҳамон шух, яке ба забони русӣ скала мегӯям, ҳамон санги шуха дидем, ки фикр мекунӣ, ки як мард хоб асту ба пеш нигоҳ дорад ва гӯё ки ҳезум ё ки алаф бардошта мешавад, яке нияташ ҳамин аст. Аллакай хоҳӣ нахоҳӣ дар ҳамин вазъият як ривоят ё ки қиссае мехоҳӣ, ки гап занӣ. Инам мисоли зиндае, ки ман барои шумо гап мезанам. Ин гуна ёдгориҳои геологи табиӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон хело зиёданд. Ҳозир бинед, ки дар тамоми ҷаҳон паркҳо мекушоянд, мамнуъгоҳҳо мекушоянд. Аммо агар мо инҳоро ба назар гирем, новобаста аз оне ки дар Тоҷикистон ҳама мавҷуданд, тамоми минтақаи Тоҷикистонро ҳамин мамнуъгоҳҳо ё ки паркҳо эълон кардан мумкин аст. Ҳозир дар умуман арсаи ҷаҳонӣ як калимаи дигар истифода бурда мешавад: геотуризм, яъне ки туризми геологӣ, сайёҳии геологӣ. Ба кадом мақсад? Ба он мақсаде, ки ҳамин ёдгориҳои табиии таърихиро муаррифӣ кардан ба тамоми ҷаҳониён. Хуб, аз дигар ҷиҳат гирем, ин дар ҳақиқат як маънои чуқур дорад. Чаро? Чунки вақте ки тамоми оламиён аз ин хабардор мешаванд, аз дигар ҷиҳат гирем, ин як таърихи худи замин аст. Барои чи масалан ин санг ин шаклро гирифт, ё ки ин кӯҳ ин шаклро гирифт, ё ки бинед, ки баъзе вақте ки корҳои саҳроӣ мо мегузорем, баъзе минтақаҳои кӯҳӣ ҳастанд, ки бисёр як мозаика мегӯям ба забони русӣ, нақшу нигори аҷоиб дорад. Фикр мекунед, касе ино сохта бошад ё ки кашида бошад. Ин хел манзарҳо дар ҷумҳурии мо хело ҳам зиёд аст. Ва чӣ хеле ки пештар гуфтем, ана ҳамин зебогию дилрабоӣ ҳаст, ки на худи масалан дар минтақаи мо, дар тамоми ҷаҳон ин ҳаст, ки мардуми ҳамун маҳалла нисбати ҳамун зебогӣ фикри худро баён мекунанд. Ҳар гуна масалан ривояту қиссаҳо месозанд. Ҳаме падар бо муга мезананд, мо бовар мекардем, мо ҳам аз падарушон шавидан, мо бо аз бобошу президент пушт ба пушт омадаги, чӣ бовар намекунем? Албатта бовар мекунем. Куна дар як ҷои дига ҳам хеле хуб боша, албатта ҳаст, як таърихе доранд, ки имрӯз мисол ҳама мебинав, тамошо мекунав. Чилдухтарони ноҳияи Муъминобод, ки бештар сайёҳонро бо намуди табиии худ ҷалб мекунад, гуфтем, ки ривоятҳои зиёдеро фарогир мебошад. Пеш аз ҳама, чаро ин мавзеъ, ин ҷои табиӣ Чилдухтарон номида шудааст? Чилдухтарон номида шудани ин мавзеи табиӣ пеш аз ҳама ба мақоми зан дар ҳаёти инсон вобастагии зич дорад. Мо медонем, ки як бахши муҳими таърихи халқи тоҷикро ин муборизаи фарзандони бароманди он барои озодӣ, барои истиқлолияти он дар бар мегирад. Ва яке аз ривоятҳои аз ҳама машҳур вобаста ба чилдухтарони Мӯминобод ҳамин аст, ки ин 40 духтарон ҳамон духтарҳое ҳастанд, ки бар зидди душманон, бар зидди аҷнабиён то дами охир мубориза бурданд ва онҳо нахостанд, ки ба ин душманон асир биафтанд. Барои ҳамин гӯё онҳо дуо карданд, ки ба санг табдил дода шаванд ва дуои онҳо мустаҷоб шудааст ва ин духтарони мубориз, ин занҳои мубориз ба санг табдил ёфтанд. Албатта, ин як ривояте аст, ки то имрӯз аз ягон сарчашмаи илмӣ, сарчашмаи хаттӣ дар бораи оне, ки ин дар ин мавзеъ ягон муҳорибаи бузург байни, масалан, мардуми Хатлон ва душманони ин мардум ба вуқӯъ омада бошад, мо иттилои аниқ надорем. Аммо мо аз агар давраи бедодгариҳо ва харобкориҳои юнониён бо сарлашкарии Искандари Мақдуниро агар ба хотир биёрем, мо медонем, ки дар Суғд бар зидди ин ғоратгарони юнонӣ Спитамен мубориза мебурд ва дар вилояти Хатлон бошад, бар зидди юнониён Катан ва Авастани Бохтарӣ мубориза мебурданд. Ва яъне ки яке аз ҳавзаҳо, яке аз майдонҳои бисёрам қадим ва муҳими мубориза бар зидди аҷнабиён ҳамеша Бохтари қадим, ҳамеша Хатлони асри миёнагӣ буд. Ва вобаста анамин пайдо шудани ҳамин ривоятҳо аслан решааш, решаи таърихию фарҳангиаш ҳамин аст, ки мардуми Бохтари қадим, мардуми Хатлони асри миёнагӣ ва дар давраҳои минбаъдам ҳамеша бар зидди аҷнабиён мубориза мебурданд. Ва чун ин муҷассамаҳои табиӣ, ки дар ин баландкӯҳ онҳо дар як шакли ба муҷассамаҳо монанд ҳастанд, мардум вобаста ба ҳамин монандии муҷассамаҳои табиӣ ба, масалан, духтарҳо, ба бонуон ин мавзеъро ном гузоштанд Чилдухтарон. Дар ин ривоят мо агар фикр кунем, покдомании модари тоҷик, хоб, далерии занҳои тоҷик ба муқобили душман ва покдомании мардҳои тоҷикро дар назар дорад, ки аллакай онҳо дар ҳамун давр, яъне дуои онҳо ба Аллоҳ мустаҷоб шуд ва то имрӯз ин кӯҳ ба монанди баландӣ ба осмонбӯс ва ба шакли одамӣ монанд мебошанд ва ҳар як сайёҳони дохилӣ, сайёҳони хориҷӣ онҳо ба ин ҷо омада, хоб, аз ин дидани онҳо, яъне рӯҳбаланд шида, хоб, ҳаловат мебахшад. Кӯҳи Чилдухтарон дар доманаи кӯҳҳои Дарвоз ҷойгир аст. Агар ҳамин хел аз таърихи геологӣ нигоҳ кунем, худи ҳамин кӯҳҳо як 25-30 миллион пештар ба вуҷуд омадаанд. Дар хуб ҷойгиршавишон дар ҳавзаи дарёи Обихингоҳ ва Яхсу ҷойгиранд. Худ бинед, ки ин қадар маводи зиёд аз куҷо оварда шудааст. Ҳамон даврае, ки мо гуфтем, аз таърихи геологӣ, яъне ки ҳаракатҳои тектоникӣ бақувваттар мешаванд ва замин бардошта мешавад, ин кӯҳҳои мо ба вуҷуд омаданд. Ин албатта як сол, 2 сол не, ин муддати дуру дароз давом мекунад. Баъдан нақши об, нақши дарёҳо хеле ҳам калон аст. Яъне ки вақте ки кӯҳҳои Дарвозу Помир бардошта мешаванд, мо хоҳем дид, ки бардошта чӣ қадар ки зиёд шуд, вобаста ба иқлим шусташавии минтақа зиёд мешавад. Яъне ки ана маводҳоро ҳамашон дарёҳое, ки мо дар боло гуфтем, оварда, аз ҷиҳати суръати зиёд будан, яъне ки яктарафа ка хобондагӣ, ба монанди дар забони русиё ки умумиҷаҳонӣ шлейф мегӯянд, хобондагӣ як тараф ба. Хуб, бо дигар чизе, ки ҳамчун мо геологҳо истифода мебарем, Ҳамон кӯҳи Чилдухтарон аслан аз конгломератҳо таркиб ёфтааст. Конгломератҳо он боқимондае ки мо гуфтем дарё меорад, баъдан дар натиҷаи ҳаракатҳои тектоникӣ семент мешавад, не сахт мешаваду баъд қабатҳо мубаддал мешавад, дар натиҷаи бардошта мешавад. Яъне ки ҳамон лундаҳо ё ки харсангҳо ё ки сангупорҳое ки ҳастанд, шакли кунҷдор доранд. Ин аз он шаҳодат медиҳад, ки аз он минтақаи дуру дароз овардагӣ не, яъне ки аз худи ҳамин минтақаҳои кӯҳҳои дароз наздикии он. Агар лундатар мешуданд, мо гуфта метавонем, ки аз дуртар оварда шудагианд. Хуб, баъдан ранг доранд, яъне рангҳои сурх, хокистарранг ва ғайра. Ин аз чӣ вобаст? Ин аз иқлим гап мезанад, ки иқлим чӣ гуна буд. Агар дар зери баҳр ба вуҷуд омада бошанд, рангаш дигар мешавад, дар хушка пайдо шуда бошад, рангаш дигар мешавад, рангашон сурх мешавад. Ин худ як таърихи ба вуҷудои ана ҳамин кӯҳ, як гӯем ки як қиссаи дуру дарози худи геологӣ барои барқарор намудани сохти геологияи минтақа мебошад. Дар худи ҳудуди ноҳияи Муъминобод ҷои таърихӣ хеле зиёд ҳастанд, ки аз он ҷо масалан аз зери хок ёдгориҳои гуногун ба даст омаданд. Ҳатто худи мо маркази ноҳияи Муъминободро мисол биёрем, дар он ҷо як қалъаест, ки аз хишти пухта бунёд шудааст ва мансуб ба замони Сомониён аст ва дигар ёдгориҳои меъморӣ ҳам ҳаст. Вале дар ҳамин худи баландкӯҳи Чилдухтарон ҳафриёти бостоншиносӣ гузаронида нашудааст. Барои чӣ гузаронида нашудааст? Зеро дар ин ҷо ана он бозёфтҳои таърихӣ ва мисол ягон муҷассама бошад, ягон зарф бошад, ки онро инсон сохта бошад дар давраҳои қадим ё дар давраҳои асрмиёнагӣ, то имрӯз ба даст наомадааст. Аз ҷиҳати геологӣ қабатҳое ҳастанд, ки мо мегӯем қабатҳои Тавилдара, хуб, Балҷон, Пализак. Барои чӣ? Барои он ки якумин бор ҳамин қабатҳоро дар ҳамон минтақа бозёфт кардаанд ва номи ҳамин минтақаро ба ҳамин қабатҳо монданд. Шуд қабатҳои Тавилдара ё ки Свита мегӯем, Балҷувон, Канизак ё ки Пализак, номи деҳаҳои ҳамон тараф. Он зебогие шумо дар кӯҳи Чилдара мебинед, ман бори аввал аз тарафи бозам гӯем ҷанубу ғарбтари ҳамин минтақа, аз баландкӯҳи Дарвоз фаромадан ба деҳоти Сағирдашт, ба ҳамонҷо ворид шудем. Онҷо як кони ангиштам ҳаст, онро дидан мо хеле наздик омадем. Ҳамон кӯҳи Чилдара аз дуртар дидем, ин 40 тане, ҳатто зиёд. Гуфти агар гапҳои ҳозирин, целая армия, яъне ки як 40 духтари сарбоз не, аз инам зиёдтар буд, ки ҳамин хел хушрӯ, ки аз поён ба боло ҳамин хел як тамоюли хуб доранд, ки ҳамаи ҳамоно дида мешавад. Хуб, пайдоиши ин кӯҳҳо аз ҷиҳати геологӣ агар маънидод кунем, чунин аст. Вақте ки дар натиҷаи он ҳаракатҳои тектоникӣ қабатҳое, ки масалан рост ё ки яктарафа хобанд, бардошта мешаванд, фишурда фишурда бардошта мешаванд. Баъдан инҳо, ки аз ҷиҳати пайдоиш такшонӣ нисбатан зичиашон нисбати он ҷинсҳои магматикӣ камтар аст, дар натиҷаи равандҳои бодхӯрдашавӣ, ба забони русӣ выветривание мегӯянд, яъне ки инҷо ҳам таъсири шамол, об, хуб, гармию хунукӣ, ҳамино таъсир мекунад, ки ан ҳамун пайвастии гузастание, ки ҳамун доранд, канда мешавад. Вобаста ба таъсиру самти шамол ана ҳамин гуна, яъне ки ҳайкалҳо, скулптураҳо пайдо мешавад. Ин ҳамин қадар таърих дорад. Вақте ки кӯҳ бардошта шуданд, баъдан равандҳои рӯизаминӣ, экзогенӣ таъсири худро ки расониданд, ин зина ба зина, сол ба сол ана ҳамин гуна як табиати зебо пайдо мешавад. Ва чӣ дар боло гуфтем, албатта, хоҳем нахоҳем, ин зебогӣ дилкаш ки ҳаст, ҳар кас мехоҳад, ки нисбати фикри худро гӯяд. Ҳарчо барои мисол гуфта метавонем, ки вақте мо ба корҳои саҳроӣ мерем, барои як қабат ё ки барои як санг навиштан ва ё гирифтан чӣ гуна аст, беғараз аз номаш, ҳар кас фикри худашро мегӯяд, ки мумкин ин хел пайдо шавад, ин хел. Инам монанди ҳамон аст. Яъне ки ин боз хубтарӣ, аз дигар ҷиҳат гӯем, хубтарии ҳамин зебогиҳо ба чи аст, ки пайвасти инсоният ба табиат. Мо ки аз қадимулайём ба табиат, аз табиат ба вуҷуд омадем, ба табиат сару кор дорем, ин хоҳем нахоҳем моро ба ин водор мекунад, бояд мо фикри худро нисбати ҳамин зебогӣ гап занем. Ин аст як ҷиҳати пайдоиши худи ҳамин қабатҳои геологие, ки кӯҳҳо офарида шудаанд ва нисбаташон қиссаву гӯем ки афсонаҳо хело зиёд аст. Ҳар як ривоят ё хатӣ бошад ё даҳонӣ, вай беҳақиқати худ намешавад, чунки агар мо ҳозир ба ҳамин кӯҳҳо назар афканем, онҳо ба шакли одамиву ҳамун монандиро метаҳанд ва Ҳақиқатш дар он гуфтем ки ривояте ки омад, нигоҳ кун, дуои ҳар кас мустаҷоб ба назди Худо намешавад ва ин покдомании модари тоҷик, покдомании мардҳои тоҷик, покдомании духтар ва нишон медиҳад дар назди Аллоҳ ва ҷасурии духтари тоҷик ба муқобили душман ва тандӯстиро инҷа ҳам ҳис кардан мумкин аст. Ин беҳақиқат ҳеҷ вақт шида наметавонад, чунки ватандӯстиро дар инҷа дидан мумкин, далерии шуҷоии зани тоҷикро дидан мумкин аст, аллакай беҳақиқат шида наметавонад. Муқаддасиш ҳамин ки иқа бодаҳвои соз, иқа шароити хуб, албатта муқаддаса. Пайдоиши худи ин кӯҳҳо 25-30 миллион сол пеш аз инро дар назар дошта мешавад, барое ки усулҳое ҳастанд, ки ҳам аёнӣ ва ҳам дар лабораторӣ омӯхта мешаванд ва ин ягон яъне ки шаку шубҳа надорад. Чунки чӣ хеле гуфтем, ҳамон кӯҳҳо қабати тавилдара ки мебошанд, маҳсулоти асосии он аз кӯҳҳои Дарвозу худи Помир оварда шудааст ва он шакле ки онҳо лублунданию кам-кам кунҷ доранд, ин яъне ки транспортировка овардани онҳо он қадар интиқоли онҳо аз он қадар раҳи дурро дар назар дошта намешавад. Вақте ки аз ҷиҳати геология ҳамин аст, вақте ки кори об қатъӣ, вақте ки дарё калон Яхсу гуфтем, Хингоб гуфтем, оварда аз вақте ки суръати об зиёд бошад, мо хоҳем нахоҳем кори вай зиёдтар мешавад. Калонтар сангое ки нисбатан калонтар аст, бо бисёртар ба канорҳо мепартояд. Хуб, ин як ҷиҳате ки ҷамъ мешавад, масалан такшиниҳо пайдо мешавад. Дар натиҷаи ҳаракатҳои тектоникӣ ҳамин қабатҳо ба дохили замин бурда мешавад ва яъне ки фишор дар зери фишори сахт сахт мешаванд, яъне ки ба монанди дар ҳақиқат сангин мешаванд. Боз дар ҳамин равандҳои тектоникӣ мо бе ин намедонем ки худи замин дар ҳаракат аст. Ҳозир камакак дур равем аз мавзеъ, аз мавзӯъ, бинед ки ҳозир асбобҳое ҳастанд ки дар як рӯз чанд бор заминҷунбӣ ба вуҷуд меояд ва ё масалан сабт менамояд. Баъзе оне ки одам ҳис карда наметавонад, яъне ки қобилияти ҳиссиёти инро надорад. Худ ин мисоли зиндаи ҳамин буда метавонад. Дар натиҷа ҳамин ҳаракатҳои тектоникӣ ҳамин қабатҳо боз баланд бардошта мешаванд, яъне ки инҷа нақши плитаҳо, плитаҳое ҳастанд, вақте плитаҳое ки дар гирду гӯшаи минтақаи Тоҷикистон ҳастанд, ба ҳаракат мекунанд, ба таъсири ҳамон ҳамин минтақаҳо бардошта мешаванд ва ҳар гуна чиндорӣ, чин мегӯянд, мо меро чиндорӣ мешаванд, ҳамон хусусиятҳоро ба худ мегиранд дар натиҷаи яъне ки худи ҳаракатҳои табиӣ. Баъди бардошта шудан мо хоҳем нахоҳем иқлим ҳамеша аз таърихи геология ҳамеша як зайл мондагӣ набуд. Буд замоне ки тамоман гарм буд, буд замоне ки тамоман хунук буд. Ба воситаи ҳамин таъсири хунукӣ, гармӣ, боду ҳаво, худ ҳамино бодхӯрда мешаванд. Баъди бодхӯрда шудан масалан вобаста аз сахтишон ҳамин гуна яъне ки шаклро мегиранд. Ва пайдоиши ино ки мо гуфтем дар ҳақиқат ин дар ҷиҳати илмӣ исбот шудагӣ ки хело қадима ҳастанд. Мо гуфтем ки дар минтақаи Тоҷикистони хел гӯем ки шаклҳо бисёр ҷой доранд ва ҳастанд. Нисбати масалан ривоятҳо ман инҳоро чӣ хеле ки дар боло як чандин ҷо дарҷ намуда будам, ман хуш дорам. Барои чӣ? Барои оне ки масалан вақте ки гуфтам ки касе мехоҳад нисбати ин ибрози ақида намояд, вақте ки аз ҷиҳати илмӣ асоснок мешавад, ҷиҳати пайдоиш ва инкишофи ояндаи вай. Ин гуна масалан далелҳои илмӣ ҳастанд, аммо мардум ба тарзи худ ин гуфторро баён месозад. Чӣ хеле ки гуфтем, ин як омиле ҳаст ки ҳамон минтақаро боз ҳам тамошобоб мекунад. Бале, бале, шукӯҳаш мешавад, масалан бигӯем ки дилкаш мешавад. Вақте ки мешунавӣ ки масалан дар фалон минтақаи Хатлон, дар ноҳияи Муминобод ҳамин хел кӯҳҳо ҳастанд ба монанди 40 духтарон, 40 духтаре ки ҷанг карданд муқобили аҷнабиён, аҷнабиёнро зада гардондану баъд ё нисбати масалан чӣ хел гӯем ривоятҳое ҳастанд ки ҳукм боло шуд ва санг шуданд. Ино хоҳӣ нахоҳӣ як чӣ гӯям, боз ҳам дилкаш рафта бинем ки дар ҳақиқат оё ҳамино бар духтар ё ки ба одам монандӣ дошта бошанд ё не. Албатта вақте ки ҷиҳати илмӣ ба ҷиҳати гӯем ки халқӣ омезиш меёбанд, ин ҳам бо як заминаи хуб мешавад барои истифода бурдани инора боз ҳам чӣ гӯем, боз ҳам маъруфӣ кардан, на балки барои мардуми худи Тоҷикистон, мардуми барои тамоми ҷаҳон ки омада аз наздик шинос шаванд. Оне ки масалан мехоҳад барои аз ҷиҳати дунявӣ шинос шудан, ки як зебогӣ, аз ҷиҳати гӯем ки табиати зебои Тоҷикистон. Онҳое ҳастанд ки мехоҳанд ки таърихи геологияро дар ҳақиқат донанд, ки масалан ана ҳамин кӯҳ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст ва пайдоишаш ҳамин гуна аст. Ман бояд равам аз онҷа намуна гирам ва бар он минтақаи худаш мумкин дар зери хок пинҳон аст, бар рӯи замин баромадагӣ нест, худи ҳамин баромади ҷинсҳои кӯҳӣ муқоиса кунад ва хулосаашро нисбати ин баён намояд. Ин як ёрдами бениҳоят калон, як лаборатория ҳам шуда метавонад барои оное ки яъне ки илми табиатро дӯст медоранд. Боис ба ёдоварӣ аст, ки яке аз саҳнаҳои асосии филми Рустаму Суҳроб дар мавзеи нотакрори Чилдухтарон рӯи навор омадааст. Бинобар шунидаҳо, замоне ки коргардони машҳури замони шӯравӣ Борис Кимягаров бо як гурӯҳ ҳамроҳонаш ба ҷустуҷӯи мавзеи зебо барои сабти филм мераванд, бо шунидани қиссаҳои ҷолиб ва дидани табиати ҷаззоби Чилдухтарон ба ҳайрат омада, ин маконро барои сабти саҳнаи ҷанги Рустаму Суҳроб интихоб менамояд. Ёд дорум, мо гудак будем, мегуфтанд ки бояд як мисол дар байни ҳамин хел гап буд, ки мегуфтанд ки бояд ки кинои Рустам ва Суҳроб ба навор гирифта шавад. Бинобар ҳамин аз ҳамин хулоса бароварданд, ки бояд дар ҳамин минтақаҳои Тоҷикистон як ҷое бошад, ки барои ҳамин филм мусоидат кунанд. Бинобар ин хулоса бароварданд, ки Чилдухтарон ки ҷои зебоманзар аст, барои ҳамин шуда мисол ҳамин филмро тахмин солҳои ё 71 буд ё 72 буд, дар ҳамин мавзеи Чилдухтарон ки ҳози мо дар наздикии ҳамин ҷо ҳузур дорем, ба навор гирифтанд. Дар ин вақте ки ин филмро ба навор мегирифтанд, мо гудак будем, яъне ки дар синни 7 ё 8 солагӣ дар ҳақиқат ёд дорем. Барои ҳамин вақте ки мо ба ҳамин ҷа сафар мекардем, гудак будем, меомадем, барои мо падару модарон мегуфтанд, ки барои ҳамон актёро мисол шира ё дуға ё ягон нона, ягон чизе ки дар кор боша, шумо бурда бирасонед. Мо тавассути мисол мегирем хар ё ки ягон чизи дига, гудаки майда ки будем, савор шуда меомадем, ҳамин чиза ба ҳамин шахсиятҳо дастрас мекардем. Бинобар ин як табиати зебо, ин ифтихори мо, ки як филме ки дар тамоми ҷаҳон ҳозир мешиносанд, медонанд, ҳамира дар ҳамин минтақаи мо ё ки дар ҳамин табиати зебоманзари мо Чилдухтарон ба навор гирифтанд, ки бисёр боду ҳавои тоза хуб дорад. Охирон боре ки вақте ки мо ноҳияи Муминобод ворид шудем, мардуми деҳа моро пурсиданд, ки куҷо меред? Мо гуфтем ҳаминҷо. Гуфтанд шумо ҷои куштори, ба ҳамин маъно агар фаромӯш накунед, ҷои ҷанги Суҳробу Рустам меред, ҷои куштори Суҳроб. Ин дар ҳамон ҷо аст, Золазор аст, ҳамин хел. Ҳатто нисбати ҳамунам аллакай мардум як хел гӯем ки ақида қисса мегуфтанд, ки ҳамин ҷо ҳамин хел шудагӣ. Албатта ин хуб аст. Барои чӣ? Барои ки вақте ки сайёҳон меоянд, он чизе ки мехоҳанд таърихи пайдоиши ҳамон қабат, ҳамон кӯҳро донанд, ин ривоятҳо боз ҳам ҳамун минтақаро бо ширинтар мекунанд. Бо меҳмоннавозӣ агар мардумро гирем, тамоман яъне ки чӣ хел гӯем, як шароити хуб меорад, ки мо ҳамон ҷо равем, мо ҳаминро бинему бо мардум суҳбат кунему бо як чиз бардошта биёем. Солҳои 69 то 72 сол дар деҳаи Чилдухтарон анамин кинои Рустаму Суҳроб, ки аз рӯи ҳамино рӯи навор оварда шуда. Модарам мегуфт, ки андак рӯзҳо ба хона меомаданд гоҳ-гоҳ Ҳошим Гадоев, Сайрам Исоева, анамино хона меомаданд ва муҳлатҳое буд, ки маро Сайрам Исоева ҳамчун модархон муҳлати якчанд ҳафта нигоҳубинӣ кардааст. Нисбати ин гуфтаниам, ки ин макон бисёр ҷои муқаддас аст. Ҷои муқаддасе аст, ки тамоми бо фарзандонамон мо дар ин макон омада ба онҳо аз гузаштае, ки чӣ гуна дар ин ҷо филм ба навор гирифтаанд, ба онҳо ёдовар мешавем, дар ин бора ҳикояту ривоятҳо мекунем ва аз он меболем, ки мо дар ҳамин хел табиати зебоосо ки дар ин ҷо зиндагӣ мекунем, мо умр ба сар мебарем. Соли 71 сол чи Суҳроб Рустам дар ҳамин съёмкаи мо дошид, мо қариб ки ҳамон давра ман на ҳаминҷа кор домагӣ будам, духтар будам. Ҳар рӯз ҳамин баъди кор меомадем, тамошо мекардем ки кӯчи гап мешавад. Ман давра ман мегӯм духтар будам, маро таклиф кардан ҳамонҷа корда, пеши кимёгарда ман дар омадам, ман шиштам, қатиш гап задам. Роли Суҳроб дар бозӣ мекардагӣ кӣ буд? Ҳошим Гадо. Лекин ҳамин давра ҳақиқатан форма мекард, ҳамин мардуми мо мегирист ки ира мекуша, ира мекуша. Намедониста ки хай кино аёқи. Анамун кӯдакие ки дар нақш офарида шудааст дар гаҳвора, анамун кӯдак ман будам. Ва ин макон ки ҷои муқаддас аст, мо онро аз самими дил ҳурмату эҳтиром мекунем ва ҳама вақт ба зиёрати ин бо фарзандонамон ва бо аҳлу оилаамон омада зиёрат карда бармегардем. Инҷо маконест ки набарди Рустаму Суҳроб дар филми Рустаму Суҳроб, ки аз рӯи асари безаволи Фирдавсии бузург Шоҳнома дар коргардонии коргардон Борис Кимёгаров ва иҷрокунандагони нақши марказии он дар нақши Рустам Бимбулат Ватаев, дар нақши Суҳроб Ҳошим Гадо ва дар нақши Гурдофарид Сайрам Исоева нақш офарӣ карданд. Маҳз дар ҳамин мавзеи зебову ҷаззоби Чилдухтарон ин филми бузург рӯи навор омадааст ва ин маконро имрӯз сокинони маҳаллӣ ҳамчун қабри Суҳроб мешиносанд. Бояд гуфт ки филми Рустаму Суҳроб намунаи олии филми синамои тоҷик аст ки бо гузашти 10 солаҳо имрӯз ҳам бинандагони худро дорад ва дар Тоҷикистон ва хориҷ аз он ин филмро дӯст медоранду тамошо мекунанд. Ривоятҳо хубанд ки эҳтироми одамонро баҳри посдориву ҳифзи маконҳои зебову табиии таърихӣ зиёд менамоянду шӯҳрати онро афзунтар менамоянд. Аммо баҳри муаррифии маконҳои бостонии ватан дар сатҳи байналмилалӣ шарҳи илмӣ хело муҳим аст. Бинобар ба натиҷаи тадқиқоти илмии олимони соҳаи геология ва минералогия, мавзеи табиии таърихии Чилдухтарон ҳамчун мӯъҷизаи табиат дар асоси омилҳои табиӣ пайдо шуда, тағйирёбии иқлимро инъикос намуда, таърихи беш аз миллионсола дорад. Бинобар гуфтаи ходимони илми таърих, аз ҳудуди кӯҳи Чилдухтарон то ба имрӯз ягон осоре аз воқеият будани ривоятҳои ба санг табдил ёфтани Чилдухтар пайдо нашудааст. Бинобар сабабе ки дар ин мавзеъ то ҳанӯз ягон намунаи осори қадимӣ пайдо нагардидаасту мавриди таҳқиқи аниқи бостоншиносон қарор нагирифтааст. Аммо бо пайдо гардидани чандин сарчашмаҳои таърихӣ дар ҷамоати Чилдухтарон Деҳшаҳри қадимаи Ламлотук, қалъаи Буйдоқобод, деҳшаҳри Тутқавул, деҳшаҳри Тату ва чандин ёдгориҳои бостонӣ пайдо гардидаанд, ки ба асрҳои 5 ва 8 мелодӣ мансубанд. Мавзеи табиии бостонии Чилдухтарон дар феҳристи ёдгориҳои таърихиву фарҳангии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун мавзеи бостонӣ аз ҷиҳати таърихӣ таҳқиқ нашуда сабт гардидааст. Бояд гуфт, ки кӯҳи Чилдухтарон рамзе аз шукӯҳи ватандориву ватанхоҳӣ буда, ривоятҳои он бобати ҳифзи шаъну шараф намунаи олии қисса дар бораи ҳифзи марзу буми диёри хеш буда, ҳар нафарро ба роҳи ватандӯстдориву ватанпарварӣ ҳидоят менамоянд. Табиати ҷаззобу диданӣ, чашмаҳои шифобахшу зулол, кӯҳҳои сарбафалаккашидаи муҷассамамонанд, гулу гиёҳҳои шифобахш — ин ҳама зебогӣ ривоят нест, балки ҳақиқати Чилдухтарон аст. Вобаста ба асрор ва мӯъҷизаҳое, ки бобати пайдоиши ин макони зебо ҳаст, қазоват аз бинанда аст. Биёед, бубинед, шунавед ва худ қазоват намоед, ки ин ҳама ривоят чӣ ҳақиқат доранд. Бинандагони азиз, дар ин ҷо мерасем ба анҷоми барномаи ривоят ё ҳақиқат бо барномаҳои ҷолибу дидании телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед. То барномаҳои дигар, хайр.